ассалому алейкум. Ҳамин номраи Вавилон чува ки чӣ шаву замена телефон ша? Муштари муҳтарам, вай ширкати Вавилон аст, ширкати мо Тисел аст. Мо дигар ширкаташа маълумот надорем, барои чӣ намебардорад телефонашро, хоб? Ҳамин 937 ҳози навбир магияю? 937 бошад, ин ширкати мо ҳаст. Анаму қарз наметия? Агар 3 моҳ истифода бурда бошад, бале, агар аз 3 моҳ камтар бошад, қарз намегиред муштари муҳтарам. Чува ки тара? шарти хизматрасонӣ ҳамин аст ки бояд муштари симкартаро 3 моҳ истифода баранд. Ҳамин симкартаҳо Айбах 84-а? Бах 84 дар инҷа чӣ дахл дорад? Не, ҳамун танависагиян, ҳамун вақте ки ҳамун... Не, муштари муҳтарам, вай баланса мебинед, коди мусиқии Бах 84-ро пешниҳод кардаги ҳастанд. Агар шумо хоҳед дар ҷои гузокатон ҳамун сурудро мемонед. Дар чанд сен мехӯра? Яку маротиба ба $2 мегиранд. Овва. Бале. Угам данаи мартибаҳои дуюму сеюм чӣ? ба дуюму сеюм аста 50 цент, 75 цент. ҳар хел нархи суруда фақат месупоред. Апаҷу. Бале. Ака чӯ қапар мегиранд? ҳакои шарти хизматрасонӣ ҳаст, муштари муҳтарам, тарзи пайвастшавӣ, ҳар як хизматрасонӣ қоидаи қонунош кате аст. Апаҷу. Вақто зур гап мезадай, на ягу тай ва мо гап мезананд ку? ҳамун хаҷиготиҳо ҳастанд, ҳами гап мезананд, мегӯ чун чиан метарсӣ. Натарсед, ҳама инҷа инсон аст, ҳама аку номи мо оператор аст, ки мо ҳам инсон ҳастем. Неги ту апаҷу ту зур гап мезадай вақту. Раҳмат муштари. ҳами о дуруғана намедони чанданд? Ака ин саволо мо ҷавоб дода наметавонем. Фақат ширкати мо ба доираи симкарта савол доданд. Дар кураби саволҳои бузурӣ мо ба дахл надорад. Майли агани. Ташаккур барои зангу.